ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. дафтари матбуоти риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд шуморо бо муҳимтарин натиҷаҳои фаъолияти милитсияи минтақа вобаста ба ошкор ва пешгирии кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок шинос менамояд. ман Акбар Шарифӣ ба шумо маълумот хоҳам дод, ки берун аз сарҳади қонун пой ниҳодан боз киҳоро ҷавобгар намуд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. табиб ё ҷодугар боздошти фолбини мардумфиреб дар ноҳияи Спитамен. барои кушодани бахт чӣ миқдор маблағи пул мегиред? тахминан 200 сум мешавад. Як вақт кушод боз табдор мебирад. авбошӣ дар қаҳвахонаи мавҷи дарё. боздошти чорводуз баъди 1 сол. аввал як чағза дидам, соҳибашон набуд, сони дуташак ром рафтам. رفتم دقت کرد کافتیم من خدا نه با نصیب ما بود بعد 1 سال و 13 روز یافتیم رحمت дузди кисабур ба даст афтод. دیدم که اینجا یک کس مرا داشت. ҳам наъшаманд ҳам наъшафурӯш 4 сол шидааст қариб гашишро истифода мебарам. ҳар рӯз не, муддати як ҳафтада як бор, 2 марта. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.